расман муҳорибат дар вазни 61 кг байни чемпиони пешинаи UFC Коди Гарбранд ва Ренни Я рӯзи 1 ноябр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависед. мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесаня оиди рақиби навбатии худ Алекс Перейра фикрҳояшро баён кард. ман доимо бо онҳое меҷангам ки дигарон ҷангидан намехоҳанд, зидди ҷангварҳое ки дигарон аз муҳориба бо онҳо мегурезанд. ман бошам ба сӯи онҳо мерам. вақте ки ӯ маро шикаст дода буд, ман дар фикри гирифтани реванш набудам. ман оиди мағлубиятҳои худ фикр намекунам. ман чунин корҳоро дарҳол сар медиҳам. аммо тақдир ба ман боз як имконияти дигар дод ки ман бо ӯ ҷангам ва ман ният дорам ки ин беақлро ба нокаут роӣ кунам, гуфтааст Адесаня. хотиррасон мекунем ки Исраил Адесаня ва Алекс Перейра ду маротиба бо қоидаҳои кикбоксинг ҷангида буданд ва дар ҳар дуи ин муҳорибаҳо Перейра ғалаба ба даст оварда буд. акнун сеюм муҳорибаи онҳо барои камарбанди UFC бо қоидаҳои ММА рӯзи 13 ноябр дар турнири UFC 281 дар Амрико баргузор мегардад. 13-ум рақами рейтинги вазни сабуки UFC Дэн Хукер ба 11-ум рақами рейтинг Тони Фергюсон визв дода ӯро ба муҳориба даъват кард. муҳорибаи мо бо Тони Фергюсон ба UFC шавқовар аст ва ҳамчунин ман фикр мекунам ки ин муҳориба маъно дорад. мо ҳар дуямон дар мавқеъҳои якхела қарор дорем ва ҳамаи мухлисо муҳорибаи моро дидан мехоҳанд. Тони, ту метавонӣ ки визви маро қабул накунӣ дӯстам, аммо донистамон ки дар ин ҷо гап оиди номуси ту рафта истодааст. бисёри мухлисон мегӯянд ки мағлубияти маро ё ин ки Тони Фергюсонро дидан намехоҳанд, чунки касе ки дар ин муҳориба мағлуб мешавад шояд ки аз UFC ронда шавад, гуфтааст Хукер. хотиррасон мекунем ки Дэн Хукер дар 5 муҳорибаи охирони худ танҳо дар 1 тоаш ғалаба ба даст овардааст. а Тони Фергюсон боша 4 мағлубияти пайдарҳам дорад ва муҳорибаи онҳо дар ҳақиқат маъно дорад. касе ки ғолиб мешавад боз ҷангиданро идома медиҳад, а касе ки мағлуб мешавад шояд ки аз UFC ронда шавад. довталаб барои камарбанди вазни сабуки UFC Ислам Махачев ба дигар довталаби вазни сабук Чарлз Оливейра ҷавоб дод. ӯ гуфт ки Ислам ва дастаи ӯ ҳавобаландӣ карда истоданд, аммо худи ӯ гуфт ки агар ки Ислам хоҳам мо метавонем ки муҳорибаро дар замин аз греплинг оғоз кунем. ӯ ба ман эҳтиром накард, барои ҳамин ман оиди ӯ як-ду сухан гуфтам. Чарлз ҷангвари хуб аст, ӯ ғалабаҳои пайдарҳами хуб дорад. ӯ бисёр ҷангварҳои сахтро шикаст додааст, аммо ба назари ман ин шармандагӣ аст вақте ки чемпиони UFC дар вазни сабук барои худ рақиб Нейт Диаз ё ин ки Конор Макгрегорро талаб мекунад ки ӯ охирон маротиба 5 сол пеш ғолиб шуда буд. Оливейра Диаз ва Макгрегорро ба муҳориба даъват кард, аммо номи маро фаромӯш кард. вақте ки аз Оливейра оиди ман пурсон мешаванд, ӯ мегӯяд ки муҳорибаи пулӣ мехоҳад. аммо вақте ки Оливейра бо Дастин Порье ё ин ки бо Ҷастин Гейҷ ҷангид, ӯ оиди пул фикр накарда буд ку. Оливейра гуфт ки дар Бразилия ҷангидан мехоҳанд, баъд гуфт ки моҳи декабр баромад кардан мехоҳад ва баъдан гуфт ки ба ӯ муҳорибаи пулӣ дар кор аст. ин шармандагӣ аст, гуфтааст Махачев. дӯстон, ана акнун бадбинӣ сар шуд ва фикр мекунем ки мо шуморо ду пресс-конференсияи беҳтарин интизор аст. Ҳамзат Чимаев ва Нейт Диаз дар турнири UFC 279 ва Ислам Махачев, Чарлз Оливейра ва Пётр Ян Шон Омели дар турнири UFC 280. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.